Михабин, рӯзномаван ӯ кеткарке медиакурди ҳелкавта эзизӣ ди буерке трафикеде коча давӣ кир. Ме бист ӯ чар инт серсахи ҷималбат, ҳевал, ҳевкар, медиа курдӣ ӯ рӯзномагирия вире дихвазе. Пискирика курд ли беғдае, венея ли пишта телефона ви я деста, ку венея пешава қази меҳемед, сероке курдистонее, ӯ чен демҷимер бери мирина ви ли сер рӯпелави я фейсбуке ҳатия вешандин, шаҳидия велатпарезие дике. Шаҳида ӯ кес ин ку ҳем ҷибо ҷивака ху керҳатӣ буне, ӯ ҳем ҷибо ах, велат ӯ нетавея худ дилсоз буне, ҷибервее ке евъе дибиранина ҷивака худе немир биминин. Медиаи курдӣ пешмергеяки ҷиҳатӣ виндакир. Эм серсахие ҷи рӯзномаванен курд ӯ малбате ҳелкавт эзизе немире дихвазим. Било рӯҳе ви би аромӣ биҷӣ.